ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем, пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. нархҳои имрӯза сар мешаванд аз 45 000 сомонӣ. агар шумо давом хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар номерои имо ба сафи экранбуда роӣ кунед. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза наворасе хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри бохтар, аз шаҳри душанбе, ай ноҳияи хӯросон, аз территорияи ваҳдат, ҳисор ва территорияи фархор ва дӯстон азиз территорияи хурҷанд ҳастад ва инчунин аз ноҳияи рӯдаки ҳам ҳастад. ҳам квартираҳои фурӯшӣ аз душанбе, бохтар ва аз дигар шаҳрҳо. хоб курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 163 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозкаи хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Яка Ёқуб Яка борои шуморо аз территорияи Москва област ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания ҳастад ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорад ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гирад. аз территорияи Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи канали мо гап бизанед, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақам шумо кор мекунанд ва ҳар сешда имо, ватсап, пайваст дорад. грузоперевозкаи Яка Ёқуб компания боварӣ аст, маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар деҳаи Аҷӣ. ноҳияи Хӯросон, деҳаи Аҷӣ. 8 сотиқ замин маҳсулот астае ки 14 хона кардагӣ тайёр астае ки якта пешхона веранд, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, калидор ва 4 дархона дорад ки ремонтош карди, гидаш маҳкам. дарахтҳои навниҳол, арча ва дарахтҳои мевадиҳанда ҳар гуна ҳастанд. хона ҳар як кадомашон ремонт карда хонаи навсох, гидаш пол ниҳод маҳкам, об свечам ҳастанд. бе ниҳоят мегӯяд срочно мегӯяд сум дар кошда мегӯяд оилавида, мақсад ки хонара фурӯшда мондиянд. дасрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархша мегӯяд 300 мегӯем, бо харидори аниқ боша мегӯяд муомила дорад. ина хонаҳо чӣ хел фасон ремонтҳои замонавӣ карда аст. хонаҳо даруношон мақсад калон даруношон 6-5 ба чанд хел даруношон бе ниҳоят кушод астае. нархшон азиз 300 тай муомилаи хуб дорад. дар наздикиш мақсад мактаб, масҷид ва мағоза дигар чиҳо дар наздикиш. бо беруншда ошхона, баня, кухни ва дарахтони навниҳол ҳар гуна ҳастанд. хоб якумаш рақамҳои тисе, яъне ки мегафон Тоҷикистон аст кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия аст ки инашам кор мекунад. инашда ватсап, пайваст доранд. одамои харидори аниқ бошанд, мегӯяд омада хонара аз пеш бинанд, бо нашод сумош мегӯяд муомила ва савдои хуб мекунем. ина вариантҳои бениҳоят хуб аз ноҳияи Хӯросон, деҳаи Аҷӣ. дар рақамҳои Тоҷикистон ки дар рақамҳои Россияшон занг занем ё ки муомила кунем ва ватсапшонам кор мекунад. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навори моро дар ватсап падишаш кунед. навора дӯстон то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Хурғонтепа, пеши бозори Фаровон, пеши стадион, яъне ки кӯчаи Баҳорда, ҷои беҳтарин, маркази шаҳр, пеши мактаби 6, компания Дисел, пеши стадион, бозори Фаровон, дар пешаш кӯчаи Баҳор. 4 сотиқ замин маҳсулот астае ки 14 хона кардагӣ тайёр астае ки як ҳоҷатхона, як баня, як кухни, гидаш маҳкам, дарахтон ва дар тирезаҳои нав часпондагиа. афсус ки суратҳои хушрӯ нагирифта, суратҳои кӯнаша, яъне ки хона мегӯяд дарунош мегӯяд ҳамашон ремонт дора, аниқ. дурунои хона мегӯяд тайёра медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. лаби роҳи калода, пеши бозор, ҳама дар наздикиша. хона мегӯяд дасрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки боз муомилаи хубам дорад. якумаш рақамҳои вавилон Тоҷикистон аст кор мекунад ва имо пайваст дорад.
дуюмаш рақамҳои расия ки нашавкор мег инаш дам WhatsApp пайваст доранд. метавонед ки аз рақамҳои вавилон имо доред ки маълумот чагиред ё ки аз рақамҳои расия WhatsApp ҳам дорад. нашод чумуш мегам муомила мекунем марамат занг занем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино наздикии Корвон пеши мактаб масҷид садиқ ва гимназия. духонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошӯна қарор дорад ки 45 квадрати метре новостройка домаса ремонт кардага ҳастад обшим ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ дорад. райони Сино наздикии Корвон мактаб масҷид садиқ ва гимназия мегӯяд дар пешаш ва инчунин мегӯяд мақсад ки документҳои квартираам ҳастад. нархи квартира мегӯяд 291 000 сомонӣ ҳастад бо арзон кардан мешавад ва рақамҳош рақамҳои мегафон ҳастад. шахсоне ки мехарин ягон маълумот агар хоҳем фаҳмидан марамат шумо тамос гирем ба шумо фаҳмода метиҳанд. дӯстони азиз шумо дам агар ҳам хали квартираҳои фурӯшӣ хонаҳои фурӯшӣ заминҳои фурӯшии мошин ягон маҳсулот техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат роӣ кунем мо реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед навора подписач кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар. хоб назди автовокзал гуфтагааст. ай автовокзал ҳамагӣ мегӯяд 3 километр болотар. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагааст. хонаҳо мегӯяд ҳамаш сохтагӣ тайёра медорои зиндагӣ мекунӣ. ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ хобхай мағоза мактаб чизои лозимӣ дар наздикишай автовокзал 3 километр мега болотар яъне ки болотар шаҳри Бохтар. нархеш мега 270 бо арзон кардан мешавад ва рақамҳош рақамҳои мегафон ҳастад. дӯстони азиз шахсоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар ки бошед марамат шумо занг занем ва шумо фаҳмода метиҳам алишнет тоқа суми холи хона ҳамаш ремонту кардага ҳастад гирдаш маҳкам ва даврӯзаи нави пачка часпондага ҳастад. хоҳед маълумотҳои иловагӣ марамат шумо занг занед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар маркази шаҳрда. духонага квартира ҳастад ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 52 квадрати метре. боб свет таъмин ҳастад ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ дорад. евроремонт кардага ҳастад новостройка мақсад дом ҳастад квартира мегӯяд духонага дуюм ошӯна 52 квадрати ронай. дастуротшона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо муомила мекунем мега омада бинем. 290 савдои хубам дорад. хай шахсоне ки аз маркази шаҳри Ваҳдат ки квартира лозим бошад ина рақамҳои билайншона метавонед тамос гирифта маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз аз куҷое ки ба шумо хонаи заминӣ квартира мақсад ягон намуд замин лозим бошад дар комментария нависед агар ки мо ёфтем якум шумода пешкаш мекунем. ба хотири меҳнати мо лайкиро фаромӯш накунед гузорем ва агар имконият бошад навора подписач кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе яъне ки аниқтараш дар ноҳияи рӯдакӣ пеши мошинбозор яъне обшим роҳи Душанбе яъне ки роҳи Душанбе Қурғанда пеши мошинбозор лаби роҳда. 3 сотиқ замин масоҳат ҳастад ки 4 дар хона кардага ҳастад ки хонаи коробка бо ғӯшти пухта. ошхона баня хоб об свет мега ҳастад. проектҳои хонаи навхалӣ бо ғӯшти пухта ҳамаш 100% ҳастад. хона мега дастуротшона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280 бо муомила дорад. хонаи проектҳои дуошӯна документҳошам ҳастад дар номтон када метиҳанд. хай хона баъзе корош мондага ҳастад худатон мекунед хайна нархаш 280 савдои хуб мега дорад. рақамҳошон дар таги видео ҳастад шахсоне ки мегиред марамат занг занем ва навори моро то охираш тамошо кунед. хеле дигар бо мақсад квартира ва хонаҳои арзонам ҳастад барои ҳамин тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар маркази шаҳр обшим Ломоноста. сехонага квартира ҳастад ки дар чорум ошӯна қарор дорад 72 квадрати метре обсвет ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ маълумотҳои пурра ба телефон ремонт дорад. хоб обшим ҷош ҷои нағза ва нархаш мега 300 тай камтар муомила мекунем неки 250 аниқ намешавад 250 та кадян надодай хонара мақсад ки аз 256 болотар мега ахиршай мақсад аз 250 боло мешавад.
250 мега ахираш намешавад. Шахсоне ки агар 250 мега каданӣ бошад, ҳамин квартира нархаш яъне ки намешавад. Нархаш 300 таи муомила дорад. خب این همین رقم‌های بیلینشون شخصانی که اگر خریداری انیق باشین با زنگ زدن قچان معامله کنین و لایک را به خاطر مهراتوی ما فراموش نسازین. میگذاریم به هشتم خانه فروشی. باز یک خانه فروشی نزدیک حولگی است. دوستان قرار دارد در شهر وحدت در جامعه بهاردا. 6 سوتق زمین محسوب است که 6 در خانه کردگی است که یک تا کلیدار حجتخانه، آشخانه، بانیا، کухні و 2 تا وران و 3 تا подвал میگاد. 6 سوتق زمین 6 در خانه، خب 2 تا وران و 3 تا подвал میگاد. بخوای نزدیکیش دا مکتب روی کلون همخه چیو هسته. обаш оби чашма мега дора маълумотои пурра мега тариқи телефон гирди хона полни худ маҳкам ва дарахтони мевадиҳандаам дорад. хона мега бениҳоят мега срочно фурӯхта мешавад. нархаш мега 290 тай бо шахсоне ки агар харидори аниқ бошад муомилаи хубам дорад. хоб рақамош аст мегафон кор мекунад, метавонед ки маълумотои пурра ва аниқ шагиред. илтимос мега фақат харидории аниқ. агар харидори аниқ бошад мега занг зана мега маълумотоша бо ба телефон фаҳмонда метавонем. ина ба шумо вариантҳои хуб. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳо фақат лайкро разанем фаромӯш накунем. навора метавонед дар ҳама ҷо падлисаш кунем. мегзарем ба наҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. срочно қарор дорад дар шаҳри душанбе дар маҳаллаи зарнисор пеши масҷид, мактаб ва буғча бозор балниса дар наздикиш. якхонага квартира аст ки дар нуҳум ошона қарор дорад. 42 квадрати метр, обсвет, хай намехали ремонто. хоб ҳама чи хай обшим дар наздикиша якхонагаи нуҳум ошонаи обшим доми 20 этажаи бардорон. нархш мега 189900 сомонӣ. ҳамин хел нарх мондиян. мақсад мега не ки лифт надорад. ман намедонам чӣ хел гуфтиян. мақсад лифтша ҳоли начаспондиян. мақсад лифташ дораву не ки начаспондиян. дар нуҳум ошона нархаш 189900 сомонӣ. ҳамин хел обшим қариб ки 190 тай. ҳамин нарха соҳибаш ҳамин хел мақсад ки худош гуфтае. хоб шахсоне ки мехарин агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳен фаҳмидан, ина рақамошро мегафона кор мекунад. метавонен бо зангзари қачон суҳбат карда ҳамаша аниқ карда гирен. марамат. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ пеши кирпичнӣ, ленинский район кирпичнӣ. духонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад. 54 квадрати метр, новостройка домай, доми 5 ошона дар чорумаш қарор дорад. хона мега духонага бо мебелош мегад фурӯхта, яъне ки мебелош кати мефурӯша мега термиз хай ремонтош ремонтои хуб обшин ҳамаш 100% новостройка. нархша мега 280 тай бо арзон мешавад ва рақамошро мега. дӯстон азиз, хай хона маълумотош бисёри бад нест. мақсад худтон мехарем бо занг занем. нархи 280 та савдо доштае. ин ҳамин рақамҳои мегафоншона хай ки ватсап дора надора ишара медонам. метавонем ки бо занг занем маълумоти пурраша гирем. аз куҷое ки мақсад хона, замин, квартира ки мехарен дар таги видео нависем, мо ҷудо карда баратон пешкаш мекунем. лайк занем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст ки срочно қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар тарафи шамбарида. мақсад шаҳри ҳисор тарафи шамбарида мегад. бо маълумоти пурраша хичон мефаҳмонам. 3 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардагӣ аст ки хонаи коробка аст ки об ва свет мега дорад. 2 километр мега устарак мега шоҳроҳи душанбе аст. мақсад ки шоҳроҳи душанбе ва регар мегад. мақсад наздикаи хона. хона ҳуҷҷат дорад. масҷид, мағоза, мактаб ҳамаш дар наздикиш. роҳи нақлиёт яъне ки мошингузар дар пешаш. ҳавли кушод хай обшин ҷои хуб даста тарафи шамбарӣ шаҳри ҳисор. нархш мега 60 тай. хай мумкин ака муомила мекунам. инша намедонам. нархи 60 тай бо хай қатшон муомила кунем. дӯстон азиз, маълумотои пурра ва аниқша як бори дига ай соҳибашро гирем. инам хали хонаи коробка нархаш 60000 сомонӣ. як бор аниқ не рақамҳои мегафоншон ина. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочно бо нархи арзон. хона қарор дорад дар ноҳияи фархор дар тарафи коммунизм гуфтагӣ аст. қариби панҷшанбе бозор. 8 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардагӣ аст ки обсвет дорад. гирдаш маҳкам. хона коробка ба дрон.
ноҳияи Фархор дар коммунизм қариби панҷшаби бозор 8 сотиқ замин аст. خب نرخش میگه 45 رسومانی است بردارم خواهی با قدشور زنگ زنید معامله که 8 صادق زمین دو در خون نرخش 45 تا خواهی با سودو دارد. این همی رقم های میگه فوشن شخصانی که میگه مرامت زنگ زنید. این بود نوار ایموزه تا ویدیو